видеонаворро сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 170,000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сирочина бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 64 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага. нархаш 285,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 84 микрорайон. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 460,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. сехонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 284,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 30 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан сирочна фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 210,000 сомон.
کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر توسنزاده، چهارم میکرورایون، سه خانگاه کوارتیره در یکم آشانه قرار دارد. 88 کвадрат متر новостройка است. خانه ها без ремонт коробка است. آب و سویتش دائمی هست. حجتش 100% است. دومی 8 آشانگاه در نزدیکی مکتب روی کلون در نزدیکیش است. نرخش 299,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر کلوب، سه خانگاه کوارتیره در چهارم آشانه قرار دارد. 76 کвадрат متر. خانه ها با ремонт زمانوی تامین است. آب و سویتش هست. حجتش 100% است. همه خانه ها یورو ремонт. خانه را فوراً با چیز چارش فروخته می شود. نرخش 350,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر را از صاحب خانه دسترس کنید.